Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстони азиз, нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк кунед, дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. WhatsApp ҳаст дар ана ҳамин номерҳо дӯстон. Хоб дӯстон, хонаи дигарамон фурӯши ана ҳамин ҷо Сеюм Ошона, ноҳияи Сино 1, автовокзал, кӯчаи Асадулло Ғуломов дӯстон. 5 ошона, хонаи фурӯши ана ҳамин тирезаҳо Сеюм Ошона тарафи Вадвора нигоҳ мекунад дӯстон. 4 дар хона. Аз ин ҷо садик, мактаб дӯстон, мағоза, сари роҳ да ҳамаш ҳаст дӯстон. Ҳозир дар омада ба даруни бино хонаро ба навор мегирем дӯстон. Квадрат номерҳои телефонро гап мезанем, нархи наворо дӯстон дар номерҳои соҳибмулк занг мезанем, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. Дар пеши бино дӯстон ва двордан ҳам хел якто навес ҳаст барои нишаст. Рост медароем ба даруни падез. ремонтҳои падез нав кардагиам дӯстон. Хоб дӯстони азиз, ба Сеюм Ошона баромадем. Хона аз тарафи дасти рост, тирезаҳояш гуфтем ки аз тарафи падез аст дӯстон. Хоб, бисмиллаҳи раҳмони раҳим, медароем ба даруни хона. Ремонти хона дӯстон миёна аст. Полҳояш нелонин. Ростак як калидор мешавад аз тарафи дасти рост якум хона. Хонаҳо бе чизе чора фурӯхта мешавад, чизи чораашон холӣ мекунад дӯстон. Централи отопление дорад ҳар як хона. Хона бениҳоят гарм аст. Аз тарафи дасти чап дуто хона дарун ба дарун аст дӯстон. ҷо тиреза аз тарафи балкон дорад. Дуюмги хонаш ишам тиреза дорад дӯстон. Балкон. чорумги хонаша дӯстон ба навор намегирем. Хона маҳкам аст дӯстон, бор дорад. Ремонташ ранги ана ҳаминҳо ремонт дорад. Бигзарем ба ин тараф. Дӯстон, ростаки кухня мешавад. Дар ин ҷо ванна ва ҳоҷатхона ростаки бошад. Кухня дӯстон. Далчи мерем дӯстон. Балкон. Як балкони калон. На бари супермаркети 786 дӯстон. Тирезаҳои балконаш аз бар аст. Аз пушти бино. ҳафтоду чор квадрат аст дӯстон. Документҳояш ҳамаш 100% аст дӯстон. Техпаспорт ягон камбудӣ надорад. Хоб, як бор дигар гап мезанем дӯстон. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Сино, автовокзал, бино 5 ошона. Хона дар Сеюм Ошона қарор дорад. 4 дар хона, 74 квадрат. Центральни отопление, об, свет, дуюмӣ, шаҳрӣ. Нархи ин хона дӯстон $85,000 амрикоӣ срочно фурӯхта мешавад.
муомила дорад. Хариду фурӯш ба асъори миллӣ бароҳ монда мешавад. Номерҳо барои тамос 557 46 66 68. як номери дигар ватсап Россия аст дӯстон +7 977 43 93 795. дар ана ҳамин номерҳо ватсап метавонед муроҷиат кунед дӯстон ба ватсап. хоб, раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем. дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. то навори оянда дӯстон.